Бародару хорон ҳама салом. Ин видео навора, ин навора дастгирӣ кунитон, лайк монитон, распространит кунитон, поделиться кунитон. Ин WhatsApp группа, Viber, Instagram, YouTube киҷо батонитон, Одноклассники, Telegram ҳама ҷо распространит кунитон. Як бародар гум шуда буданд, Аконибодон Таиров Сухроб Шодибоевич. Соли таваллудашон 1988, 24 январ. Соли 2006 ба шаҳри Санкт-Петербург Аконибодон буромада рафтагӣ сопровождающий киди буромада рафтагӣ Санкт-Петербурга буда ҷои кор ба ба назарам вай гуфтан хе чобу тахта мебурдагӣ ё мефурадагӣ гуфта гап зад. Ин хоҳарашон монестагӣ мана илтимос барои ёфтани додарам ёрдам расонид. Гуфтам мо ба навистаан гуфтам шумо видеоканалатона бисёр мебинам, гуфтам мо ба ёрдам пурсам ино коним одоме мо ҳозир расмашон мемонам бачо ҳамин сураташона вақте ки Россиява барои загранпаспорт паспорти хориҷикунӣ барои паспорт сурата гирифтагӣ буданд. Ин ҳамин 2006 сол ба пеш аз Россиява рафтанашон. ҳозир мумкин афташон камтар дига шуда бошад. Распространит кунед, худо хоҳад ё ҳатман распространит кунед. Ина чақдар бисёр биян намхон аст ки як кӯмако менависад. 2006 сол то ҳозир ин одам нестиян гум. Расмашон ки дидагӣ бошад бародару гиҷои Россия ба набошанд. Шумо мо ба комментария ба нависед ё номери телефона мо ба ина ин канале гуфта ҷош ба ҳаст YouTube ба нависед ё однаклик гиҷо ба набошад нависед. Гиҷои Россия ба набошанд ман билет гирифта Колмодон мефирсонам. Агар мисол анхе пул ба мушкилишон бошад, ки медонам мумкин ягон хе бемор шудагӣ, ягон чӣ проблемашон набошад, ҳаракат кара ҳал мекунем то зурмон расидаша. Агар кем проблемашон хай маблағашон набошад, билет гирифта ман Колмодон гиҷои Россия ба набошанд. Ход Чукотка бошанд, Ханты-Мансийск, Москва, Питер, ягон фарқаш нест. Билета гирифта ман хонашонро роё мекунам. ҳам ба ина распространит кунитон. Мана хоҳарашон инҷа ба ҳамин информатсияи нависаги ман авай хонасудиам. Ҳозир номери телефони хоҳарашонро мемонам описаниё комментария номери телефони хоҳарашон ани Россия кити ани Тоҷикистона. Набуду агар гиҷо ба будагишона доинтон бародаро гап зенитон чӣ хабар бошад ҳамин одам нависитон бародаро. Распространит кунитон бахилои дизлайкчоам ҳамин вай кунитон дастгирӣ кунитон распространит кунитон. Ман ҳозир инои расмашона вай ба мемонам видео ба раҳмат ҳаракат кардем ёфта худо хоҳад ҳамшаҳри мо ё ҳамватана мо Колмодон мефирсонем. Ина модарашон кофсудиян хоҳарашон хай оилашон ба ман фақат хоҳарашон кати ин оили ман переписываться карагӣ ҳамин 2006 то ҳозир кофсудиян ин бача бародаро 13 сол ин бача нест. 13 солси ина оилаш кофсоз то есть модараш хоҳараш мумкин акои додар дорам накем хоҳарашон ки гап зад судем распространит кунитон раҳмат.